Анами намуд пойафзолои туркии ортопедически омадагии духтаро нигоҳ кунед. Чанд модели новинка турецкиян. ҳозир ма шумода ҳамаша нишон медиҳем. Акция рафтестай аз 180 сомон то 240 сомонай. Ира бинед, хитон медонед ки ортопедическиҳо чӣ хел қиматай нархош, лекин ҳозир акция рафтестиян. Ҳамашта арзон шудагиян. Нигоҳ кунед. Ҳамашта ҳозир акция. Ина ин модел ҳаст. Мана ин модел ҳаст. Ина ин модел ҳаст. Нигоҳ кунед. Новинкаи фасони хушрӯ. Анаиш бо дига хелай кожош аҳамиятен ҳамаш ҳар хел фасонай размеро ҳамаш аст бори навай. Марамад бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава 130 магазин. Иҷара ма чанд бор шумода тавсия метиҳам беҳад борош хушрӯай мана. Турецки аз 180 сомон то 240 сомонай анам хел пойафзолои ортопедическишон. Диден чӣ хел фасончаяй. Хулас бинависен бош модам мефаҳмонанд. Бори нава бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. Ҳамино оптовиш 400 сомон будан. Оптовиш турецки тозаи дитарасветика омадагай. Ҳозир акция рафтестай 300 чанд? 360 сомонӣ додастиян. Мана марҳамат донада 360 сомон кардагиян ки оптовиша 400 даже медодан. Марҳамат биёен духтаро касе омада наметуна бинависен хичон шумода доставка мекунанд. Баъдан ин модело ҳаст. Ё чанд пулан? Ёшам хушрӯ. Ина ёшам фасонай духтаро биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 130 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. Иш чанда япа? Ина ё 280 сомон туркӣ. Ана иёш чи? Ина 270 сомон. Баъдан ай хели вайш ҳаст. Нигоҳ кунед чӣ хел фасон 250 сомон. хушрӯгиша диден? Удобни як сабукак бори туркӣ. Ҳамаи вайёш новинкай. Ана ин моделора нигоҳ кунед. 280 кадена 350 кам набудан. Ина оз 280 сомон. Ина новинкаш расветкаи фасонш омадай 280 сомон акция кати. Мана иҷада бо ҳаста ина сери цветаш. Диден турки ҳамаш турки духтарако ҳатман биёен. Омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд. Бори нав омадай духтарако марҳамат нигоҳ кунед падоша хича бинен чӣ хел фасонакай. Ино ҳозир акция рафтестай духтарако нархошона чанди кадагиян? 320 сомон буд акция кати. ҳозир 280 сомон кардагиян. Марҳамат турецки тоза. Иҷада ҳозир бо ма чанд новинкаи дига овардагиян нишонтон метиҳам. Бинен. Иш бо нигинаш зардай аҳамиятен. Уш сиё буд иш зард. Ҳамаи ҳамино 280 сомонӣ шудагияй. Духтаро омада натонен нависен хичон доставкатон мекунанд. Баъдан ин моделам хушрӯ а? Ира бинен. И чанд пулай? Ина 260 сомон. Аҷоиб фасонакай духтарако. Каседа дар корай муроҷиат кунед доставкатон мекунанд. И тараф чанд смеян? Ина иҷадам ҳар хелаш ҳастай духтаро. Ина 270. И чи? Вай иқавдобния ира бинед духтаро. 400 сомон буд 270 сомон кардагиян. Марамад ина каседа дар корай ҳатман биёен. Ина шлёпкош аст. Ина шлёпко ҳамаш 200 сомонӣ шудагияй. Биёен бо ай пеш бинен боварӣ дорум маҳқултон мешавад духтарако. Ҳамиё? Ина ё боша 100 сомон шудиян. Ва духтаро нигоҳ кунед. Инам хел турецки туфлиёи фасона инами қадара ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян. бовар мекунед 350-400 сомона туфличаан. Ира нигоҳ кунед турецки тоза ҳозир боша ҳамаи ҳамин духтаро 100 сомон. Успет кунед ина арӯсако духтарако барои тӯй рафтан барои хитон метонед омада ягон чи гирен 100 сомоне. Бозори Корвон иҷа модел бисёрай шумо биёен бо ай пеш бинен. Агар омада натонед нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешавад духтарако. Мана магазини 103 ряди магазинҳои шишагӣ. Интихоб бисёрай омаден бо мо мефаҳмонандтуна. Аксияи калон рафтестай дар пойафзолои турецки духтаро марҳамат нигоҳ кунед чӣ хел моделакои фасони хушрӯанд. Бисёри ино 350 сомон кам набудан. ҳозир аксия рафтестай 200 сомон кардагиян. Инамино ҳам қахушрӯанд набинен. Кожаниш почадам аҷоибот меиста. Ина бо замшвишам ҳастай оригинал 200 сомон. Ина ин моделоям аҷоиботай диден.
200 сомон турецки. Ҳамаи ҳамино Туркияй. Ина барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Дарав доставкатон мекунанд. Ина ёра бинен. Ана сапагиёра бинен чихе хушрӯчанд 200 сомон. Ана идта 100 сомон. Ина ди намудуш 100 сомонияй. Ина и боша 150 сомон. Мана ира 150 сомон кардагиян. Качествашта гап нест. Ай бо чанд расветка доштай. Духтарако рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Шумо нависен, бо шумо дам мефаҳмонанд. Инаи нигоҳ кунен, кожнира нигоҳ кунен, инаи цветчам чихе хушрӯ, и замшивишай диден. Аҷоибот, нархи беҳтарин успед кунен. Тамоша бинани азиз, анами қисми болора бинен. Инамиҷа полный гуфти гапо кадомиша мегирен турецкай акция рафтестай бинен брендои SMSай, Морай, Зелаяй ҳамаи ҳамино 350 буд, ҳозир 280 сомон шудагай. Ина кадомиша мегирен духтарако 280 сомон. Туфличои фасон, шлёпкои хушрӯ, ҳама чи аст охи 280 сомон. Ина нигоҳ кунен, качествашда гап нест. Духтаро гарантияш кати мана метавонен бо нархи хуб омада харидорӣ кунен. На арӯсакои азиз биёен иҷода ҳамқа попши арзон шудагай пойафзолои фасон бозори Корвон даян тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза. Ина 103 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Чи туфлича мегирен, чи номхе шлёпкичо мегирен, ҳамаш бо нархҳои дастрасиро бинен чихе фасончаян. Ана баъд духтаро ҳамиҷада ду намудуш ҳозир вайшам нишон метиҳем. Инами ду намудуш 300 шидан ки ино 360 акция кати буданд. Мана марамад нигоҳ кунен. Тамошо бино и акцияш 360 сомон буд, ҳозир боша ҳамира 300 сомон кардагиянд. Беҳадам хушрӯ. Ина ду модел дора, и ҳастай. Баъд ана и ҳастай. Удобния кайна маълимода бисёр нағзай, коргарода бисёр нағзай, классика мепирсанд. Тамоша бино анами намуд шлёпкои мехдора мепирсанд. Ино оригиналошай, марҳамат, ина каседа даркорай, мехша бинен чихе зиёдай, хушрӯи качестваш ба туркишай. Акция рафтесай 350 мефурӯхтанд, ҳозир 200 сомон шудагай. Ина дига цветошам нишонтон битим биненда, ина қисми поёншонам хелеай. Хулас нархошон ҳозир акцияда 200 сомон. Касе хоҳа нависен доставкатон мекунанд. Баъд нигоҳ кунед, лорикои хушрӯ доранд. Ина шлёпкагиш лорикора турецкиё 180 сомон, ана ваёш боша, макасимкош боша 200 сомон. Марамат бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 103 магазинда ҳамаи ҳамино арзон шудагай. Духтаро марҳамат биёен бо пешихтон бинен. Агар омада натонед нависен доставкатон мекунанд. Баъд иҷада духтаро ина нигоҳ кунеда игёра чанд каден? Ё 140 сомон. Аҳа 140 сомон. А поёмдагиё чи инаю? Ино 200 сомон. Ино 200 сомон. Ина диден 140. Чандай норко? Кожошам. Ёра 420 мефурӯхтанд, 400 додестанд. Ина норкои оригинал 420 мефурӯхтанд, ҳозир 400 сомон додестанд. Худаш маълумай тамошобино. Ина оригинал норка. Марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен, нависен ё биёен ай пеш бинен. Духтаро заказотон омадагиай. Анамхе пойафзолои турецки заказ карда будам бисёриё. Акция рафтеста инода 100 сомонанд. Ҳамқа бақувватан, ҳамқа сабукаки хушрӯванд. Ина марамад ози чанд моделеш ҳастай. Турки 100 сомон. Диден падошошам хушрӯ удобниай почада. Марамад 100 сомон акция кати. Ҳатман биёен ай пеш бо бинен. Ина диден духтаро чи хелай удобния кай. Сабукакай чи хеле гуфтам. Бозори Корвон бақувватана. Бақувватан качествашда гап нест. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза даян духтаро 103 магазин. Ана баъд ина инояма такрор омад бисёриё пристабдан. Ина да машникои турки 50 сомон, и тарафиш боша ҳамаш 80 сомонӣ. Марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ё ки биёен ай пеш бинен. Боварӣ дорум ақлтон мешавад. Баъд ино чанд диян? 100. Ина ё 120 сомона оригиналои турецкиш. Мана диден? Аҷоиб хушрӯ некем. И тарафиш чи платформо? Инош 200 сомона? Ина 200 сомон. ҳатман омада тамошо кунен. Ана боз ҳам сумкои турки духтаро марҳамат, боз ҳам чанд намуд новинка омадагай.
акция эълон кардагиянд. Марҳамат духтаро нигоҳ кунед пад брендан ҳамаш нархошон 100 сомон каддо меша мегирен амиҷада бинед чихо хушрӯчай 100 сомон турецкиян ина аз ҳар як намудуш чандта расветка дора бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза даянд духтаро 103 магазин нигоҳ кунед иҷа фақат обуфи туркӣ мефурӯшанд диден пояфзолои фасон баъда намехе сумкову кашлюкҳои турецкӣ мефурӯшанд ина марамат ҳамаша 100 сомонӣ кардагиянд барои туҳфа мегирен барои хитон мегирен хушругира бинен охи ҳатман биёен айпеш як борак бинен леки агар омада натонен бинависен доставкатон мекунанд ина нигоҳ кунед моделлора бинен инаи калон-калонорам ҳамаша диден 100 сомонӣ кардагиянд ира бинен Луи Виттон ва чӣ хушрӯа ино ина нигоҳ кунед 100 сомон дар ҳақиқат ҳам турецкӣ нигоҳ кунед дар ягон ҷо ин намудо ин нарх нестай успед кунед биёен духтаро агар наворода хушрӯ надида бошен бинависен сураттон мепартоянд ина Прада хушрӯаям Прада мана ина дига цветчам ҳастай диден аҷоиб фасонак хуш рувак духтаро марҳамат биёен айпеш бохтон бинен боварӣ дорум ки маъқултон мешава инаишам нябучния фасон дар ҳақиқат ҳам сумкошон хушрӯаи духтаро нархош нархҳои дастрасай як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 103 магазин ана и чанд смаяй ҳам 350 сумоошунай духтаро ина қисми болора нишон надодум у болобдаги нархҳо ҳархелай ина нигоҳ кунед и ҳозир 200 сомон шудагиай хушрӯе аст ки ҳам сифаташ ҳам хидаш ина бо биёен аз ин чанд расветка дора бинависен мефаҳмонандтона баъд инчунин кашлёку клачом хеле чизакҳоям ҳаста иҷада нигоҳ кунед аҷоиба и кожаша бинен чихо хушрӯ ино чанданд 100 сомона ина ино 100 сомонӣ нигоҳ кунед кашлёкҳои калонанд анаи моделошам ҳастай и клачҳоям 100 сомонана клач кашлёк чизе мегирен 100 сомон ана и тарафда кашлёкҳои наи размер ино 50 сомонӣ мана нигоҳ кунед духтаро иношам хушрӯанд ҳамаш моли Туркия ёхи духтаро марҳамат ҳамаш кожаи тоза ина миё 50 сомонияй туҳфаям барен чихе туҳфаи хушрӯ мешава мана хамелёношам аҷоиботая аҷоиб ҳам занҷир доранд ҳам нигоҳ кунед чихо хушрӯча 100 сомон чихеле гуфтум наворда хушрӯ надида бошед бинависен сурат мепартоянд интихоб кунед доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонед ина духтаро каддом меша мегирен ҳами макасимкора 80 сомонай диден турецки 80 сомон беҳад хушрӯанд бақувватакан бори чандум шид овардестиянд ҳама хелам намерасонанд бисёриё меоянд бо намеёванд барои ҳава ина боз ҳам бори новинка омад биёен духтаро 80 сомонӣ ҳамаи размеро ҳастай туркӣ бозори Корвон даянд тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвозада марамат 103 магазин агар нафаҳмиден ё ки надиден дар навор хушрӯ нависен суратошам мепартоям